салом алейкум дӯстон бародарон, хуш омадед ба канали ман Муразия. Бародарон, касоне ки дар ин канал меҳмон ҳастед, ҳатман подписатсия кунед, лайка фаромӯш накунед. Бародарон азиз, гови Карпат шведи фурӯшӣ будаи. Гови беҳтарин. Гов сеюм гусалашене ба қачаш 6 рӯзае бародарон. Аз ина нофу шоли ғалидагӣ нестай. Ина гов боз мо ба шумо дандоноша ҷӯшиданша нишон медиҳем. Нархиш 14 000 муомила дорад. Гов воқеъ дар назди бозори Ҳоҷи Шариф ҷойгир мебошад. Рақамҳои телефон 904 58 00 10. биё дандоноша қамар. ина бародаро дандонош белвория. ина аҳлиш нишон. ина да чоч. ина да чочи дига. Уна устаказ ҳеҷ қапидагӣ нест. Аҳла ина. Ма сибиё. аҳла. ёшай. Гов дар ҳолати хуби хуб қарор дорад. Дарозаи баландаи паҳмай. Ушон. Шириш 10 литр шир бародаро. Авқота бути 10 литр шир да гарантия. Гусалаш ба қача. Воқеъ Сарбаланд Хонаобод бошед.